Даъвати тирамоҳӣ оғоз шуд, фармони президент ҳам баромад. Хуб, шумо чӣ кор мекунед? Мегрезем. Куҷо? Институт. Донишҷӯ ҳастед? О, донишҷӯ ҳастам, сеюм курс. Ами любой одаме ки ами тарси облава мегирад, ами хо нохо я институт дохил мешавад барои ами облава гирифтан. Хой нахой я ҷо хуй хӯрдан дар кор ку. Мавсими облава фаро расида. Шумо фикр мекунед, бачаҳои мо чӣ кор мекунанд? Мегурезанд. Куҷо? Ба қишлоқҳо мераванд, ба ҷо мешаванд, баъзеашон ба ягон ҷо дохил мешаванд. Масалан, тестӣ буду нагузаштанд, афтиданд, оно чӣ кор? Ба Москва, ба Россия мераванд барои муҳоҷират. Вақте ки 2 сол мегӯянд, и албатта и 2 сол мегӯянд ку, чӣ мегӯянд, яъне ки ман хуб далер нашидам, мегӯяд чумо шидам, ман рост мегӯям, ҳеҷ фоидаш намегӯяд. Баъзеҳош мегиранд военный билета годния, военный билет годния чун негодный мешавад ба истилоҳи забони русӣ. Албатта бояд ки хуб 6 моҳа шавад, ранги Ӯзбекистон, ё ки 1 сола шавад. Дар ҳақиқат 1 сола шавад, ман худам мерам хизмат мекунам. Баъди университете ки ман университет мехонам, ҳамҷода заочник, ман кам кам рост шавам, умр худам ман гирехта гаштесам, ман гирехта ҳестам ки нагирезам. Барои мо ин чике ки ман мондагим, ами бояд нишон бида ки ман кам кам пирчопторанг метавонам истилоҳи забони абладои Рӯдакӣ, чтобы мара чӣ накунанда, чтобы хит накунанд ки ман на самом деле барои ами облава тиёрӣ. Хуб, оҷа ки хайр рафтем, худо аврӯз нишоната некем ки бирам, агар ҳарчи я права дорум, исус хондагӣ нохондам тари гирифтагӣ мешавам, метавонам ки онҷа шофёр кор кунам. Худо аврӯз нишоната да барои рафтан. Дуюмиш ки акӯз камтар сол шидагая мо облава, дуюмиш сол шидагая мо аскарӣ, ки масалан вақте ки заданта, ту метавонӣ ки муроҷиат кунӣ. Бисёртар ба шаҳри Москва мегурезанд, агар аксарияташ донишгоҳ хонад, заочник карда мегурезанд. Хай, бисёртарашон ба ҳамин тариқҳо гурехта ба ҳар тараф мераванд. Зиёдтарашон боз ба ҷо мешаванд аз дар ягон хонаи хештаборашон рафта. Ман бисёртар мехостам ки агар ман ба худам выбирать карда ҳамин интихоб кунам ҳамин хел шахсро, албатта ки аввало хизмати ватан модарро карда бошад. Барои он ҷо мефаҳмад қадри инсон, шахсро, зиндагиро мефаҳмад. Ман ҳамчун донишҷӯ ман мехоҳам бачаҳо ки хизмати ватан адо кунанд. Шумо барои чӣ пеш аз донишгоҳ хизмат нарафтед? Хай, ман хизмат буд, хизмат мекардаму аку квота ки омадам, ба донишгоҳ дохил шудам.